милисаи Кӯлоб Абдуқаҳҳор Розиқовро худсарона боздошт карда куштанд. комиссари олии созмони милали муттаҳид аз ҳамаи кишварҳои ҷаҳон даъват кард, ки ба боздоштҳои худсарона хотима бахшанд. акнун ширкатҳои ҳавопаймоӣ бесабаб таъхири парвоз кунанд, пули билети мусофиронро бояд баргардонанд. се корманди риёсати умури дохилии Кӯлоб, ки дар боздошти Абдуқаҳҳор Розиқови 37 сола даст доштанд, дастгир шуданд. Абдуқаҳҳор Розиқов сокини шаҳри Кӯлобро шаби 2 ба 3 январ маъмурони полис боздошт ва шиканҷа мекунанд. дар натиҷаи шиканҷаи марговар ин мард кушта мешавад. аммо вазорати корҳои дохилӣ сабаби марги ӯро истеъмоли аз меъёр зиёд маводи мухаддир эълон кард. наздиконаш ин иттиҳомро ба замми куштанд бадномкунии майит унвон кардаанд. аз пайи эътирози пайвандон ва садҳо сокини дигари Кӯлоб, се корманди пулис Зафар Холов, Шамшод Шарипов, Ҷамшед Кароматов ҳоло дар боздошт ҳастанд, вале ҳанӯз нисбат ба онҳо айб эълон нашудааст. иттиҳоми зидди онҳо маълум нест. мақомот расман хабар надоданд. гуфта мешавад масъалаи шиканҷа матраҳ нест. радиои Озодӣ бо такя ба маълумоти ба дастовардааш хабар дод, ки кормандони милиса бе иҷозаи додгоҳ Абдуқаҳҳор Розиқовро боздошт карда, пеш аз марг барои наҷоти ҷони ӯ талоше анҷом надоданд. кормандони полиси Кӯлоб худсарона шаҳрвандро боздошт карданд. милисаҳо худсарона амал карданд, хунукназарӣ карданд. марги мармӯзи Абдуқаҳҳор Розиқов рӯзи 3 январ эътирози гурӯҳе аз сокинони Кӯлобро ба бор овард. онҳо ҷасадро то шом аз сардхона нагирифтанд ва талаби боздошти онҳоеро намуданд, ки дар кушта шуданаш даст доранд. шоми дирӯз як сокини шаҳри Кӯлоб аз кушта шудани Абдуқаҳҳор Розиқов ба Паём ТВ шикоят карда гуфт, боздошти худсарона ва куштани шаҳрванд агар ҷинояти вазнин маҳсуб ёбад, баъди куштан ва истеъмол ва фурӯши маводи мухаддир бадном кардани шахси кушташуда амалест нобахшиданӣ. бояд расонаҳо ҳарчи бештар ин қазияро пайгирӣ кунанд. комиссари олии созмони милали муттаҳид оид ба ҳуқуқи инсон аз ҳамаи кишварҳои ҷаҳон даъват кард, ки ба таҷрибаи боздоштҳои худсарона хотима бахшад. комиссари олии созмони милали муттаҳид Фолкер Тюрк гуфт, оғози соли навро бо аҳли оилаам таҷлил карда, дар бораи онҳое фикр кардам, ки наздиконашон барои ҳифзи ҳуқуқи инсон дар ҷойҳои маҳрумият аз озодӣ ранҷ мекашанд. ба гуфтаи ӯ, инҳо инсонҳое ҳастанд, ки табъизро маҳкум карда мухолифи сӯи истифода ва фасод садо баланд мекунанд. инҳо рӯзноманигорон ва ҳомиёни ҳуқуқи башар ҳастанд, ки барои иҷрои корҳои муҳим зиндонӣ шудаанд. Фолкер Тюрк бо таъкид аз ҳукуматҳо ва тамоми мақомоти ҳокимияти саросари ҷаҳон даъват кардааст, ки ҳамаи онҳоеро, ки бо истифода аз ҳуқуқҳои худ боздошт шудаанд, афв кунанд, гуноҳашонро бахшанд ё ба таври оддӣ озод кунанд. ӯ бо муроҷиат ба ҳукуматдорон гуфтааст, ба дилҳои худ назар андозед, парвандаҳои онҳоро бозбинӣ ва интихоби дуруст кунед. имсолро аз ба ҳаёт татбиқ намудани афкори эъломияи умуми ҷаҳонӣ оғоз кунед. гуфтанист, рӯзи 10 декабри соли 2023 75-умин солгарди қабули эъломияи ҳуқуқи башар таҷлил мешавад. эъломияро намояндагони тамоми минтақаҳои ҷаҳон навишта қабул карданд, ки паёми асосии онҳо риояи ҳуқуқи инсон мебошад. акнун сар аз соли 2023 дар сурати даст кашидани мусофир аз иҷрои шартномаи ҳамлу нақли ҳавоӣ бо сабаби ба таъхир афтодани парвози ҳавопаймо пули билет пурра баргардонида мешавад. тағйиру иловаҳо дар қонуни нақлиёти ҳавоии Тоҷикистон, ки охири соли 2022 бо имзои раисҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон тасдиқ шуда буд, баъди нашри расмӣ аз соли равон мавриди амал қарор гирифтаанд. тибқи талаботи қонуни нав, акнун ҳамлу нақлдиҳанда ӯҳдадор аст, ки мусофири ҳавопайморо дар бораи шартҳои баргардонидан ё барнагардонидани маблағ барои ҳамлу нақли ҳавоӣ пардохтшуда пеш аз бастани шартномаи ҳамлу нақли мусофир огаҳ кунад. дар қонун таъкид шудааст, ки дар сурати даст кашидани мусофири ҳавопаймо аз иҷрои шартномаи ҳамлу нақл бо сабаби ба таъхир афтодани парвоз, инчунин дар ҳолати дигари ноилоҷ даст кашидан бо гуноҳи ҳамлу нақл диҳанда ба мусофир маблағи ҳамлу нақл аз ҷумла пардохти бебозгашт
пурра баргардонида мешавад. Инчунин ширкатҳои ҳамлу нақл ҳуқуқ пайдо карданд, ки аз ҳисоби худ барои гурӯҳҳои алоҳидаи шаҳрвандон имтиёз таъйин намоянд.